Дӯстон, шаҳри Санкт Петербург омадем. Ин ҳами торговый центри нозанина ки мебинед, дар ҳами ҷои ҳуҷҷатсозкунӣ, перевод паспорт, авиакасса, ҳамаш. То охира тамошо кунем. Ин якум этаж ки дурмади рост, бародарон, рост медро якум этаж. Дар ҳами чи ҳаст? Ҳаминам ҳами билетшам, авиакассашам дар ҳами якум этажа. Ина рост ки дурмадӣ, якум этаж рост, ин ҳами авиакасса ҳами бародаро мешавад. Хеле ҷо чӣ телефон телефон та рост меои, бародари азиз. Инҷа чанд та выход дора. Ина авиакасса ҳо, ина инҷа навиштагия. Ина, бародари азиз, ҷа сарпарак сартарошхонаи бачаҳо тоҷика. Инҷа авиакассашона. Ина баъд ҳамин территорияшон духи пухиам доранд. Ҳама чиз дар ҳаминҷа доранд. Авиакасса ҳама чиз ҳаминҷа дида мешавад. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд хайр кунад, ба диққат гӯш кунед. Қарор дорем дар шаҳри Санкт Петербург, дар метрои Ладожский, торговый центр Метрика. Бародари азиз, ҳамҷа як бародари азизи худмон кушода карда ҷой. Якумаш ки авиакасса, баъдан духиҳои мақсад қимат, қимати хуб, соат, хулоса ин чизоша як талаб кунем. Аз ҳама хубаш ки бародарое ки мехосте ки нотариус мерафте, вақт намеёфте, перевод паспорт кунӣ, перевод шаҳодатнома кунӣ, ҳамин чизоро намедонисте чӣ хел кунӣ. Ҳамчунин бародаро барои шумо перевод карда метиҳам. Ман ҳозир шуморо нишон метиҳем деҳқонӣ. Тамошо кунед, дӯстони азиз, ин точкаи ҳамин бародари худмои, рақамҳо дар рӯи экран. Ина бибинед, авиакассаша диде. Ина, бародаро, ҳамчунин ҳама чиз дар ҳаминҷа дора. Ина перевод паспорт, все язык, ина ҳама языкҳо қати, ҳамаи забонҳо қати чӣ кор мекунанд. Ина, бародаро азиз, ба дили пур шумо чӣ кор кунед, тамошо кунед, ба дили пур харидорӣ кунед. Ма иншоалло чоз як шаҳрномаи хуб ҳастем, ҳаракат мекунем ки чӣ дигар қатъиан кор кунем. Боз такрорам шава: перевод паспортҳо, перевод шаҳодатномо, тамоми ҳамин ҳуҷҷатҳое ки мехостед ки перевод кунед, ҳамин бародаро шуморо чӣ кор мекунанд, кӯмак мекунанд. Плюс ин, бародаро азиз, масъалаи нотариус, яъне нотариальный ҳуҷҷатҳоро кӯмактон мекунанд. Плюс ин билетҳои арзон, ҳама ҳамин дар як рақам занг мезанед. Илтимос, занг заде, аз номи Бобоҷон ашодар гуфтана фаромӯш накунед. Хуб, дӯстони азиз, ман як савол метем. Акаҷон, салом алейкум, як савол хита будем. Чанд қаши кушода шави шуморо? Чанд қад? 2 моҳо. Билет мефурӯше бо чиз? Перевод документ, ҳамаи намуди документҳо. Хуб, билетҳои возврат, бевозврат? Пешакӣ хабардор мекунем. Хуб, як савол дига ки шумо ай поезд, аз автобуси хелиёро мефурӯшед билети кунед? Дарун Россияро мефурӯшед. Хуб, дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ина видео деҳқонӣ дар шаҳри Санкт Петербург. Аиҷа оса иншоалло қатъиан ширкат мо суҳбат кардем, договор кардем. Иншоалло дальнейший барои паспортҳо, барои чӣ, барои билетҳо, барои переводи тамоми навъи ҳуҷҷатҳо суҳбат мекунем. Дар кадом шаҳре бошед, битунед занг занед, шуморо кӯмак мекунем. Алло нигаҳбон, барори.